Шербачои тикток лайкҳоро бизанед. Ин бародар айша душанбе омад якам. Ин бародар я 12 дошт, болоштум дод. iPhone 13 Pro Max гизалаш будам. Чӣ хел iPhone 13 Pro Max? Соза телефон доди болоштум дод якаҷоно. Ин бародар айша душанбе кадом ми бародарози. Рай душанбе қирган лезваш дага 40 миллион да бародар қирган намерасира 20 такси намети. Пеш намешини биёра та бародар рах лезваш дага паптиё бисёр рафтисам бародар. Кадом айша душанбе айша ривадат масалан ми шаҳри Қурғонтепа кӯчаи Баҳор магазин якас пуне бародар. Лайкҳоро бизанед кадом дар шаҳри Душанбе ми магазини мо шаҳри Қурғонтепада кӯчаи Бордаи бародаро лӯбохе телефон овардагем 50 та iPhone 15 Pro Max пачка овардагем бародаро. Бидорин камера 500 сакин лайкҳоро бизанед. Чӣ хела бародар телефон? 100%. Соза бе бачо ина iPhone рехтаги бигире бирин. дар хона худо бошен бародаро TikTok, YouTube да бародаро канал дорам. Дар YouTube канал дорам. Телефон тиҷе ба ҳарфои тоҷикӣ бизанед бародаро. Дар YouTube ба ҳарфои тоҷикӣ телефон тиҷе бизанед бародаро. YouTube да канали хидмат. Хел бародаро TikTok мақсад сумкате бародаро надора. YouTube да канал дорам. Телефон тиҷе бародаро дар хона худо бошен. Кадом лайк кам мезанам я телефон арзон мегирам меравам.